Масъулони идораҳои маориф, фарҳанг ва Вазорати корҳои дохилӣ бо 222 хонандаи мактабҳои миёнаи шаҳри Душанбе, ки аз онҳо ҳамчун саркардаҳои душвортарбия ном мебаранд, кор оғоз кардааст. Рӯйхати ба истилоҳ пешвоҳои наврасон баъди он рӯйхат шуданд, ки дар Душанбе соли ҷорӣ чандин ҳодисаи пурхушунати ҷанҷолҳои хиёбонӣ бо ширкати ноболиғон рух дод. Дар мудҳиштарин ҳодисаи оғози сол ду ноболиғ аз дасти ҳамсолонашон кушта шуданд. Супориши кор бо пешвоҳои наврасони душвортарбияро шаҳрдори Душанбе Рустами Эмомалӣ содир кардааст. Ба истилоҳи саркардаҳои душвортарбия мактаббачагонеро меноманд, ки аз таҳсил сарпечӣ мекунанд, бештар ҳаёти хиёбониву озод доранд, бо нерӯву нуфузи зиёд аз болои ҳамсолони худ таъсиргузор ҳастанд. Таҳқиқ нишон додааст, ки маҳз саркардаҳои душвортарбия ҳамсолони худро ба занозанӣ бо дигар ҳамсолонашон ташвиқ мекунанд. Бештари онҳо хонандагони синфи 8 то 11 ҳастанд. Дар Тоҷикистон соли 2016 беш аз 5000 ҷиноят миёни ҷавонон ва ноболиғон сабт шудааст ва Эмомалӣ Раҳмон, президенти Тоҷикистон, моҳи феврали имсол дар ҷараёни мулоқот бо фаъолони Душанбе аз мақомоти дахлдор тақозо кард, ки ба муноқишаҳои хунини миёни ҷавонон ва ноболиғон хотима дода шавад. Як масъули ҳукумати Душанбе рӯзи 1 ноябр ба Радиои Озодӣ гуфт, аввали моҳи сентябри соли равон дар маҷлиси назди раиси шаҳр ин масъала матраҳ шуд ва шаҳрдор супориш дод, то барои коҳиши ҷинояткорӣ миёни ноболиғон корҳои ҷиддитар анҷом шавад. Ба гуфтаи ӯ, шаҳрдор супориш додааст, ки зуҳуроти саркардаҳо аз байн бурда шавад. Аз корҳои аввалине, ки барои тарбияи саркардаҳои душвортарбия анҷом мешавад, ин намоиши филми ҳуҷҷатиест, ки Вазорати корҳои дохилии Тоҷикистон таҳия кардааст. Дар ин филм пайвандони мактаббачагоне суҳбат мекунанд, ки дар занозании хунини 2 январи соли ҷорӣ дар маҳаллаи 104 шаҳри Душанбе ширкат доштанд. Дар пайи ин занозанӣ ду нафар кушта шуд ва даҳҳо ҷавони иштирокдори ин занозанӣ муҷозот шуданд. Дар ин филм пайвандони ҷавонони кушташуда, ҷавонони зиндонишуда бо андӯҳ суҳбат мекунанд ва аз дигарон даъват мекунанд, ки иштибоҳи фарзандони онҳоро такрор накунанд. Асомиддин Бобоев, сармутахассиси сарраёсати маорифи шаҳри Душанбе, ба Радиои Озодӣ гуфт, ки аз ҳар мактаби шаҳр ду-се нафарӣ дар ин рӯйхат шомил шуданд ва аллакай таҳсил ва ахлоқи бархи онҳо хуб шудааст. Ин масъули сарраёсати маорифи Душанбе мегӯяд, аз волидайни ин ҷавонон низ хоҳиш шудааст, то назоратро ҷиддӣ кунанд. Асомиддин Бобоев гуфт, бояд нерӯи ин ҷавонон, ки дар миёнашон афроди соҳиби истеъдод ҳам ҳастанд, аз равиши ҷиноиву каҷ ба роҳи росту созанда ҳидоят шаванд. Вазорати корҳои дохилии Тоҷикистон мегӯяд, номнависии лидер ё худ зурҳои мактаб дар тамоми Тоҷикистон ба роҳ монда шудааст. Масъулони ин вазорат гуфтанд, таҳқиқ нишон дод, ки дар занозании мактаббачагон нақши асосиро маҳз ҳамин пешвоҳо мебозанд. Ба гуфтаи онҳо, ҳангоми пайдо шудани нофаҳмиҳо миёни ноболиғон маҳз лидерон аз ҳисоби мактаббачагон гурӯҳ таъсис дода, барои занозанӣ бо гурӯҳи дигар ҳамсолонашонро таҳрик медиҳанд ва гӯё мушкилро ҳал мекунанд.